خب دوستان عزیزم که جهاز سه خانه را گل میزنیم. خانه را در حالت قرار داره که اینجا شپکلوفka کردگی تمام دیگه از اون چی نداره. شپکلوفka کردگی شکورکا کردگی خفاکوش نداره نزده حاضی با وریانت بیبروی خانه دار همه را گل میزنیم. این حالتی که حاضی شپکلوفka داره یکم خانه بود نه دیم خانه همش شپکلوفka کردگی تمام دیگه هیچ کردگی نیست. شپکلوفka دارم تمام даже откосош هیچ کردگی نیست. این откосош هاوزی краска میکنیم اینجاشو полный гл میزنیم نه هم پلینسوش نزده های خیلی دیگه краска праскоша خچون میکنیم. комнатаи дигим буд. комнатаи сеюмш навияи лампочка надора яъне дар ҳолати қарор дора ки шпакеловка кардагиай тамом. хулосан аворо хуб тамошо кунед иншаллоҳ ки мефаҳмем ки инҷа ба гули валикатӣ чӣ хеле меояд ҳамин хонао. хобана як не ранг тайёр кардагием савз сиёҳ коричневый колежо клей инҷа скотчо накулота инҷа барои варианти виброш инҷа задем ки хонадор бибина мақсад ки айпеш ба сурат не айпеш бибина баъд сухан кунад анака нигоҳ кунад. на трезора скотч загдем ва деэмулсияш кардем баъдан лак мезанем на дардани ҳамчунин накаш ин хонаи мешитане бо ранги сиёҳ зада мешавад. хустум ки нишонтаван комнатаи дигариша ҳамчунин наҳа скотч задем ва деэмулсия дастило иншаллоҳ ки тогалора мезанем чиченди 3 соата қоқ мешавад. хонаи сеюм не лампочка надор прожекторчаш гирем кардем на як не иштани ҳамчунин на эмулсия дастилои зада мешавад ба хотире ки задагӣ нестанд. дар нами калдор се дархонаро гул нишон додем нигоҳ кунем ки бо ранги сиёҳ хонаи мешиштани айнаҳа ҷои печка хонаи зимистона худи хонадор хост ки бо ранги сиёҳ шавад ва худи анами гул як ранга шавад. ба ҳамон хотир ҳар он чизе ки худи шумо мехоҳед мо ҳамро мекунем метиҳем. нигоҳ кунем хонаи мешиштаниай хонаи кӯдако мегӯянд мақсад хонаи зимистонаш мегӯянд хонаи кӯдакош мегӯянд антария аяна ҳамин гул задем яна масъалаи углода барои углош мақсад ки бо отдельни стойко аст отдельни нарх дорад. ҳар он чи ки худи хонадор дани момент бихоҳад мо ҳам хе мекунем не дани момент вообще мегӯмда хай хонадор ҳам хе хостаи мо ҳам хе кардем. ин буд комнатаи якаме ки мо кардем откосош эмулсия задем лак полный дастилои девор қоқ шидеста як худо хоста боша ҳамин қоқ шавад ҳисоби мо ишуда. анака мерем ба хонаи дигим ки хонаи дигим лак задестем шуд биюн слои шарнавз мезанам полный лак тамом шавад додамш я слой задагия слои дигима ишани ба вкуси худи ама хонадор ана ҳамин гули яксовита задем ҳамаш ҳар се хонао гулош ҳамн бетари стойка ба он хотир нигоҳ кунем ду слои лак мешамо ишёз да он хотир кардесам ки ҳозир ҳеч ки нестай на кӯдако на хонадор фака пеш монда ҳеч ка нест кардесем ҳозир тамом мекунем. охирон хонаш буду ванаи хонаи сеюм ки дуранга дусвита ба вкуси худи хонадор ду слои лак задагиай тарай тар озено хонаи ки зесташ хонаи дим онро мезанам полный тамом кор объект тамом мешавад. анака ирам углош ҳам хеле ана баъд плинтусои болоша мезанам плинтусои поён краска праскаша устша намедонам худиш мекунам оё усто дорад. мо инҷа барои гул омадагием хулоса ки на гули мо тамом шудагиай дастилои лақати ҳама қоидаи задем. хоб анака масъалаи иҷада чизе мекунад намедонам ора гуфтан уҷара чақа насем. анака
масъалаи нархиш квадратиш 15 сомон ҳамаи чи шайхида мешавад. хуб девол моиши мешавад, инам хел рангае ки интихоб мекунем мезанем метиентона квадратиш 15 сомон ҳамаи чи шайхидам. хуб во чиша бугум хулоса ки номрӯи даволои экран мебинем. Барои заказ дар анамо ватсап муроҷиат кунед, хоҳиш мекунам, танҳо ватсап. боқӣ зиндаву саломат бошед. На се хона гили узор нивали бо нархи дастрас буд, на мо задем додем, қарор доштем дар тарафи восе сини кулоб меган, дар анави тараф. зинда бошем, наворуро паҳн кунем. иншоалло ки коми нуҷратро дошта бошем, муроҷиат кунам.